тамошобино, бинандагон, ҳаводорон, ғарибо дар муҳоҷирати меҳнатӣ будагиҳо, бахусус шахсоне ки чор тарафшон деворай, даршон маҳкамай, панҷараҳошон оҳаниянд. бародаро, сабру тоқату ки иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. бародаро, дар ҳамин ҳамун шохи сев аст ку, дар ҳамун шохи сев телефонам монда будем барои загрузка кардани навор дар шабакаи ютуб. хидмон рафтем, корубора дидем, баъд ай тараф омадем, батаримонам зарядиш камад. баъд омадем, телефона гирифтем, шукри худо интернет дар ҷои мо медонем ки амхилай. қайд дидем ки ягон 300 мегабайти дигар хуни бунӣ мондагиай. гуфтем ки хати бачаҳо як суҳбат бикунем. бачаҳо ҳаво ҳам хинакай, хай тараф гардем, шумо тамошо кунед тарафа. ҳаво ҳам хинакай, дастомон камкам ях кардаистанд бачаҳо. заряд мукамай, барои ҳамин мототсикл дар задагием дар заряд. ина дар заряд задагием ки зарядмон нашина. омадем ҳамиҷа ҳозир нишонту метиҳем. ана ҳамин сари ёлда. баъд телефон намебинӣ. ҳамонҷа нақшироро тамошо кардем, хеле тамошош кардем, 1-4 5 будан ёки зиёдтар будан, ҳамиха дидем. хеле тамошо кардем нақшироро бачаҳо, хеле намебинишон. ҳозир як точка диёра, як нуқташ диёра аст. ҷӯше чиликам. ана ҳамонҷа камера хидарам хуб нест ки ба навор бигирем. ба наздикӣ ҳаво хина кардагиай, ба наздикӣ рафтаним ҳамон тараф. як силоҳи бобигии дигар пайдо шудагия дар дастмон. ҳамро мегем бигирем, барем як тамошо кунем, як шикор кунем. агар шикорам барор нагирад, якам ба навор гирем, як ҷоя тамошош кунем бачаҳо. лекин телефон қатӣ намешавад, камера намешавад. як бародар дасти ёрӣ дуроз кард барои гирифтани як камераи хуб. зинда боши бародар. лекин хайр, камераҳо қиматтаранд бачаҳо. заряди мо ҳам кам шеста, 300 мегабайти дигар дорем. бародаро, ҳамин канали мо нав бо пул шудагия. ҳеҷ хеле ки медонӣ, рекламаҳо нав пайдо шудагиянд. ай тараф ютуб, ай тараф хидмон не. ай дарун баъзе ширкатҳо ҳастанд ки ҳамкорӣ даъват мекунанд. ширкатҳои маъқул не, масалан бозиҳои автоматӣ, дигар инҳо қадар маъқул не накардем. биз рӯзҳои якшанбе бизи тенҷ набуд, барои ҳамон прямой эфир накардем, пахши мустақим накардем. дина рӯз ҳамин кӯ саҳари гузашт тамошош кунем бачаҳо. ҳафтаи дигар насиб гуфтагиянд ки бизи тенҷ мешавад. хайр, нигаҳ мекунем, интизорӣ мекашем ва зери видеоро дар хидмати ин видео навор доимо мемона. ҳаминҷа дар зери видео дар описание менависем баъзе чизо, бачаҳо бихонед ҳамонро. дар барои рушди канал касе ки дастгирӣ кардани ҳаст, поёна бихона, поёнда ҳамаи чизҳои даркорӣ навиштагиам иншоаллоҳ менависем кун. хина кардагиай мегабайти мо ҳам сообщение омад ки ба охир расидаистай. бачаҳо дар тоҷикистон медонед ки интернет якам қимматай. ба нули сӯзан мегириш, ба нули сӯзан мегириш, кисая ғавс метиҳам, хеле қимматай пуста. насиб бошад соли 2036 безлимит мешавад ва скоростишам тенҷ мешавад. ҳама чизро фурӯхтем, дар сар интернет задем. ростгап хай чӣ хелай бачаҳо пурсиданд ки чӣ хел расход мекунед, чӣ қа ҳам барои интереси худшон, ҳам барои донистан ки чӣ гапай, чӣ хел пул расход мекунӣ. бародаро, дар як рӯз 3 сомонӣ боз вақте ки навор агар партофтани шудем, кадом рӯзе навор партофтем,
гигабайт 33 сомонӣ меартиш. хайр 33 сомонӣ дига дар як видео меспорем. вақте ахир камтар видеоҳомон ба фикрам камтар мешаванд, то ай ҳисоби каналмон ягон чиз нашавад. барое ки кисамон холӣ шуда истааст. ҳамаро фурӯхтем, тамом шид. и тоҷикистоне бараспӣ сахт мечаспӣ ба обод мешавад, ё ки сахт начаспӣ намешавад, ночаспида намешавад. участкаи москвача, ай фархор, зинда бошӣ. не 4 оли пуст накардем, пустшо мекунем зимистонай. бензинам тамом шудест, вале заряд тамом нашавад, бензину тараф ҳеҷ гап надорад бензинмон. Казоқистон, алайкум салом. бародаро, насиб дар ҳамин поёни ҳамаша менависем иншоаллоҳ. ҳамаш як тараф ҳам як так бисёр чизои хуб мебинем. гиргора дидем, хугора дидем, гиргора дидем, нақшироро дидем, лекин дар навор намебинӣ шуд. вале кае ки камера тенҷ омад, бардоро ай Германия ваъда доданд, яке агар кора буд кан бисёр хуб мешавад. як бародари дигар ваъда дод, камтар мазаш гирехт, хай гап не саломат боша, барои ҳамин хай гуфт гап не зинда боша. хирс ҷура хирса қапидем, бале қапидагӣ будем. ҳозир хирс хова қапидагӣ будем, қатиш яда бор гӯштин гирифтем, ваъда додем ки як ба як дар навор гирифтан вай зур бада ҳамин видео накардем, напартохтем. хай бояд хирсдур меовардем, баъд навора мепартохтем ки хай мода гап нест гуфта. вақте ки хирс дадод напартохтем. саго дуртарам, якам дуртар омадагим ҷоим. ҷур бачаҳо ана ҳамиҷон да нишонтон метим. ана ҳамия ҷури бузургҳамо ахирда. ҳоли мерам насиб боша. бардора кав мо дар худам хусусан дар ҳаётам кав надоштам. кав ҳам нахапидам. як бор як кав задагим мешам 3 сол пеш. дигар кав шикорам накардам. рост гап кавгоро тамошо мекунем бисёр. кав паррандаи тинҷай, маъқулай. бобо исмат зинда бошӣ. кав гуфтем тамошо мекунем, ай овозашро ҳам мекунем. абдулло тамуродов ҷавоб метем дар комментариё. чӣ навиштади? як бор дигар гӯ. градус ягон -5 будагия ба фикрам. ово ях кардагиам. дастомон ях кардагиай. ана баъд не асп надорем бачаҳо. мо навхоҷагием. одами навхоҷагӣ ҳама чиза надоре, оли майда мешавад. ҳамисол ҳамиқа успед кардем, ҳамиқа кор кардем. истанбул зинда бошӣ. шикор бале мешавад. шикор рафта мешавад. касе ки шикор рафта не ҳозир барфа якам қимтара. агар қувват доре, қувват ки доре гап нестай. мотоцикл пешка дора, пешкаша гиром кардем. подогрев сидени дора. шӯхӣ кардем бачаҳо. мотоцикл як дарди сарай. ҳозир зимистон оҳиста оҳиста мерай, тез намерай ки якам тезтар бурай, шаб грип дерд мекунад. бачаҳо 318 одам тамошо дора. ба фикрам 300 одам 100 касша маъқул шудем. 220 каси дигарша маъқул нашудем. лайкҳоро зер накардан. бачаҳо як баробар якҷоя як лайкҳоро зер кунед. хелай хуб тамом шид. 99 лайк шид. бардора як бор дигар ҳаракат ниям лайк азер кунед ки кам баробари худмон шава. 113 зинда бошед бардоро. хуга тамом кардан. ҳозир аз пай як сай дигар шим боз. 135 лайк шид бародаро.
یک هفته زیادتر شد که خوبو نامدم. ایشم دستی ما نامدم. ها کاردیم نصیب شولی میریم یک شکار میکنیم طرفی چیز میریم نقشی رو بعد نقشی رو یک جا تماشا میکنیم. اینترنت هم مرده است از بچه ها. لایک افروب مرد میگن اما چقری ها را سنگ پر کرده است. نظر ما عطف میگن ایره. انا ای کار خوب. هر یک گذشتگی آدم پیاده سورانی پیاده میگذشتگی آدم اگر در هر یک چخری یک تای سنگ پرتوه اسفالت در کار نیست برای جا. بچه ها 175 لایک شید. یک بار دیگر یک حرکت دیگر کنی 200-300 شوه بسیار خوبه. بچه ها صاحبشنی اومد حاضر میمره. تلفن ما تلفن نیو چی وطن دوست وطن پرور انا هم کلی آدم میگن که با آبادی دیاری خود حرکت داره نه تنها در ره بلکه در همه جا. های برادر عزیز ما چسبیدن اثر کردیم. زنده باشه در امان الله باشه. در خدمت تو هستیم. هر چی که باشه در این موب نویسی ایما هم در پایان نوشته میشد. باز یک بار دیگر برای پایان اپیسان ویدیو را بخونه. در امان الله همه را سلام میگه.